аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. дузди меш ва марди тамаккор. мард меши нари шохдори худро ба таноб баста буд ва ба дунболи худ мекашид. дузд танобро бурид ва мешро рабуду бурд. соҳиби меш вақте аз воқеа огоҳ шуд, ба ҷустуҷӯ пардохт то дуздро биёбад. саранҷом дуздро бар сари чоҳе ёфт. дузд ки донист соҳиби меш ӯро ёфта, найранге зад то аз дасти ӯ бигрезад. фарёд баровард ки эй вой бар ман, бечора шудам. соҳиби меш наздик омаду пурсид чӣ шуд? дузд гуфт ҳамёни тиллоям ки 100 динор дар он аст, дар чоҳ афтода ва наметавонам онро берун оварам. агар онро бароям биоварӣ, 10 динори онро ба ту медиҳам. соҳиби меш бо худ гуфт меши ман беш аз 1 динор намеарзад. агар ҳамёни ӯро биоварам, соҳиби 10 меш мешавам. ӯ аз андешаи меш фориғ шуд ва ба дунболи ҳамёни тилло рафт. либосҳояшро кашид ва вориди чоҳ шуд. дӯст ҳам бедиранг либосҳои ӯро бардошту гурехт ва соҳиби меш илова бар меш либосҳояшро низ аз даст дод. ҷомаро барканду андар чоҳ рафт. ҷомаҳоро бурд ҳамон дӯст тафт. эй бародар, бояд дурандеш буд ва саранҷоми корро дид ва дар тасмим шитоб накард. ва бидон ки тамаъ ҳамеша чароғи ақлро хомӯш ва инсонро гирифтор месозад ва ҳақиқати амрро мепӯшонад. ҳозимӣ бояд ки раҳ то 10 барад, ҳазм набвад тамъи то он оварад. ӯ яке дузд аст фитна сирате, чун хиёл ӯро ба ҳар дам сурате. кас надонад макри ӯ илlo худо, дар худо бигризу вораҳ зон дағо. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.